ба наздикӣ барои онҳое ки грин карт табур карданд мавсими сафар ба амрико оғоз мешавад. одатан дар ҳамин муддат, яъне 2 моҳ пеш аз сафарашон нафарони гуногун бо мо дар тамос мешаванд ва суолҳои мухталифа мепурсанд ва онҳо дурустам мекунанд, чунки онҳо намехоҳанд ки куркурона ба як кишвари комилан нав барои доимӣ муҳоҷират кунанд. пеш аз сафар суолҳои хеле гуногун дар зеҳнашон пайдо мешавад, то ин ки мукаммал ва бо омодагии хуб рахти сафар кунанд, чунки онҳое ки грин карт мебуранд, онҳо барои зиндагии доимӣ ба ин ҷо меоянд, яъне хонаҳояшонро барои муддати тӯлонӣ тарк мекунанд. барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки як лоиҳаи навро рӯи даст бигирем ва ин лоиҳа машварат пеш аз сафар ном дорад. равона шудааст танҳо ба онҳое ки аллакай омодаи сафар ба амрико ҳастанд, яъне онҳое ки дар фикри чӣ тавр ба амрико омадан ҳастанд. ин лоиҳа ба онҳо мутаассифона дахл надорад. аммо агар шумо омаданӣ ҳастед ё ин ки аллакай омаданатон дақиқ шудааст, фикр мекунам лоиҳа бароятон муфид хоҳад буд. барои ҳамин моро пайгирӣ кунед ва агар суоле дар зеҳнатон ҳаст, зери ҳамин видео нависед ки пеш аз ба амрико омадан чиро дар бораи ин ҷомеа донистан мехоҳед. муваффақ бошед.